Я дар бораи ҳамун санге ки гап задем, бисёр эфирмон кӯтоҳ шуд. Натавонистем ки бо бародаро ҳамсӯҳбат шавем, натавонистем ки бародаро фаҳмонем ва дар борааш гап занем. Гарчи гуфта бошем, шояд ки камтар баъзе одамо дар ин ҷо бояд ҷавоб мекунанд дар бораи ҳамун санг барои чӣ одамо чӣ наместод. Мо дар эфири гузашта гуфтем ки бародаро ҳисоби одам бисёр будам, намешавад ки як хел одам ният мекунад ҳамун рӯз густа карданияй, агар очират беста як ҳафта пас мумкин очиратш бираса. Ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки ният мекунад, кӯшиш мекунад, ҳаракат мекунад ки баъд аз тавоф ба ҳамун нияташ расад. Бисёр одамо хай зур мезананд, наметавонанд. Ҳатто дар як эфири мо буд ки як занак вақте ки мерава баъд аз тавоф карданаш мерава, мехоҳад ки ҳамун санга мачак кунад. Аки намедонам мачак мекунад ё намекунад, ки ҳам мерава ай тараф дан ҳама пури хун мебирояд. Ҳисоби ки одам бисёрай. Бо мегӯянд ки дар фарзӣ ҳатто мешавад ки ҳамунҷо одаморо меҷиқанд, мемиранд. Баъзе одамо меғалтанд, дигар ҳеҷ ки намебардошанд. Хай дар умра мо дидем дар ҳақиқат касе ки ғалтид як занак буд дар поён, кашидан боло бироварданаш. Нафароне ки мераванд мачак мекунанд ҳамун санга, ба боло мебироянд, дигар абрат наомада наметавонанд. Агар абрат набиёянд меҷиқандшон. Аз ҳамин сабаб алейкум бассалом Зубайра. Алейкум бассалом бародарҷон. ҳаминҷа мо шукрнаи худо як ду рӯз шуд хонада будем. Баъд аз омаданмон нав кор биромем. худо ба шукр акун иншоалло ки бо то рафтанмона то рӯзе ки худованд розӣ шава, то рафтанмона иншоалло насиб. дар ҳаминҷа билет мефурӯшем. Билет дар шаҳре Екатеринбург аз тамоми гӯшаву канори Россия билетам мефурӯшем. Акози тема дар бораи билет нест, вообще-то дестам. Гап дар бораи ҳамун санг меравад ки бисёр одамо мебинанд, ҳайрон мешаванд, якум бор диданда ҳайрон мешаванд, мегӯянд ки чӣ инқадр мардум талпа мекунанд. Намешавад. Мақсад очират бестанд, навбат бестанд, бираванд мучак кунанд. Нафаре ки нарафтиянд, ҳаҷ рафтагӣ нестанд, дар ҳақиқат барои ваё як чӣ мегӯям, дар ҳақиқат як чизи дар ҳайрат меорад ҳамашонада. То шуда нарафтагиам мебинанд, воҳ чӣ гапай мегӯяд, наход дар ҳамунҷо очират бестен, хушрӯ мегӯяд, порядка рафтан бигирем, чӣ мекунем, хелвай мекунем, талпа мекунем, зур мезанем. Вақте ки меравад ба чашми худшон мебинанд, дар онҷа ки дар ҳақиқат ранги худшон ҳазор одамо мехоҳанд ки густа кунанд ин сангро, дар ин ҳолат дигар наметавонанд, ҳатто наметавонанд ки худшон наметавонанд ки ҳатто бираванд вай кунанд. ҳамун назди санг дилёв намешаванд. Ай тарсу ларза дар ҳақиқат дилёв намешаванд. Дилёв намешаванд дар ҳақиқат ки бираванд ҳамун санга зиёрат кунанд. Беҳад дар ҳақиқат қин аст. Вақте одаме ки ноҷинсак бошад, одами камтар шустарак набошад, ё ки як ду нафаре одамои худ набошад, онҷо раҳ наметиҳанд. Як бача мегӯяд ки хел рафтам ҳамин оринҷаскон ҳамин ҷои тезина дестем, ҳаминҷа мегӯяд, дар ҳаминҷа монда негр буд мегӯяд, ё ки ҳам хелҷа ки дастам мегӯяд зур зада дуромадест. Вақте ки зур мезанӣ медура ба ҳамин оринҷот, ҳамин касе ки мусобиқа мекунад ба ҳамин оринҷот ҳаракат мекунӣ ки бигзарӣ пеш. Агар оринҷоро истифода набарӣ, пеш гузашта наметавонӣ. Бале, мо 3 кас будем. Албатта мо пешаш рафта тонистем, ба хотире ки 3 нафар будем. Роҳбалад худаш медонад ки бояд чӣ хел равӣ, чӣ хел рафтан аст. Дар ҳақиқат онҷо осон нест. Ман наворҳоро мондам ки ҳатто роҳбалад 2-3 бор наздик меравад, роҳбалатро тила мекунад, қафо наметавонад вай карда, ба пуррагӣ рафта.
ма бошам ва ё валайкум ассалом. Ва ё маро ёрдам карданд. Ва ё дар ҳақиқат маро ёрдам доданд барои рафтан. Ёрдам додан, ман гузаштам. Ана рафтам, пеша рафтам. Таги дасти одамо мондам. Шумо тонистед накам? Бале, ман тавонистам. Як бор рафтам, дар ҳақиқат дуюмбора роҳбалад қатъи бародармон мулло Анвар, астағфируллоҳ, мулло Анвар рафтанд. Ана натавонистам, зур зада дуюмбора гузаштам. Ман дуюмбора нахостам рафтан, рости гап. барои якумбора вақте ки рафтам, ният кардам рафтам, дар ҳақиқат зиёрат кардам, биромадам. ҳамаи чӣ хел ки меҷиқанад нафас намегирӣ ку, нафаси дарун мерава. баъде ки ҳамун танги биромадӣ, баъд нафас мегирӣ, худо нишоната мегӣ дуюмбора онҷа намедурам. беҳад қинай. лекин хай одамое ки мақсад вай асос надора барои брай мисол. Салом алайкум ассалом. Чӣ ба милисаҳо тела метиҳад? раҳмат, худованд шуморо насиб гардона. барои чӣ милисаҳо тела? Милисаҳо агар тела натиҳанд ку ҳамун тора меброянд. Мардум боло ба болот ба ҳамун тора меброянд. барамқа милисаҳо тела метиҳанд ки мақсад ҷамъ нашаванд, бисёртар броянд, бираванд. ҳамин ҷое ки милиса қаблаги ҳамунҷа якрӯз пас мумкин ду рӯз пас алиш кунанд. барои ки ҳам латое ки меқапанд ку мекананд, ҷазир мешаванд. латои сиёҳ ҳаст ку. ана ҳақиқат дар онҷа қинай, мушкилай. раҳмат, худованд шуморо насиб гардонад. салом ба ҳама. милисаҳо набошанд, агар онҷа беспорядка бисёре бад мешавад. аз Екатеринбург со'з омад. ма ҳозир Екатеринбург дорем, бале, ба Екатеринбург со'з омадам. чӣ ба очират қатъӣ нестай? очират қатъӣ бестан, мақсад ҳамун кругда 500 одам зиёд истодагӣ очират кардагиан. мисол ту меравӣ баъд аз 500 одам очират меистӣ, рост меистӣ. ҳамун 500 одам аз саҳар меравад то бегара. ту то аз саҳар то бегара уҷа чанд маротиба тавоф мекунӣ, чанд маротиба намоз мехонӣ, чанд маротиба тасбеҳ мегардонӣ. ана шумо аз сар то бигара да уҷа намеистед ку. ба ҳамин хотир аз дур бисмиллаҳи аллоҳу акбар мегӯянд, бисёраш тавофша сар мекунанд, вақте ки чига ҳамин хел аз дурӣ мачак мекунанд, мегарданд. ва алайкум ассалом, Тимур Малик. ана ба ҳамин хотир дуруст навбат нест карочи да уҷа. ҳамун ҳазратҷон қатитон, бале, ҳазратҷон қатимон буд. ана дуруст вай нестай, навбат истода намешавад уҷа. агар як навбат беса 500 нафар то мегзара ки ними рӯзам мегзара. баъд 500 одам не дар ҳамун круг як ду се рияшда мумкин 500 кас бошад. беҳад одам бисёра. ина бия мега қариб мега 1 миллион одам буд дар ҳаҷ. 1 миллион одам бинед, 1 миллиони якум одам худете. Ту чанд рӯз ҷадд мекунӣ ки кай 1 миллион тамом шавад, ту брай вай кунӣ, зиёрат кунӣ. шаҳри Туз ТВ бародар, як дастгирӣ кунед, канали моро подписатсия кунед. илтимос ай шумо зинда бошем бародаро. касе ҳастед дар канали Шаҳри Туз ТВ обуна шава. беҳтарин ба худо. зинда бошем бародар. ана барои ҳама қа мегӯям ки навбат ҳама одами ҳайрон мешаванд. салом ҳоҷиён, салом ҳоҷиҷон, сӯзи саломатиё сӯзанд инҷо. шукронаи худо хушо омадӣ. бале, хушро омадам. ман ҳам кӯҳи ҷабалро дидам, ҷигаром доғ шиданд. ҳамин қа гирья кардам барои пайғамбар, барои ӯ кади худованд ҳам бад мешуданд, дилу ҷигар доғ мешуд. дар Аллоҳ, дар пайғамбар саломат бошед. даже 2-3 миллион одам ҳаст. дар ҳақиқат одам бисёра. 2-3 миллион, 2 миллиону 300 ҳазор чӣ аст мегӯям, одам аст дар уҷа. чӣ хел шумо очират месеҳем? иншоаллоҳ мо дуогӯ ҳастем. вақт дуо кардем дар ҳаққи ҳаматон бародаро. дар ҳақиқат одам уҷа бисёра. машоаллоҳ ҳаматон тинҷ омадем. шукронаи худо ҳамамон тинҷ омем. ба фикрам ки имрӯз
нафароне ки 18 рӯза рафта буданд ё 23 рӯза рафтанд, шукронаи худо омаданд. Ба фикрам аэропорта суратошонро роӣ карданд. Ба фикрам ки расиданд. Ассалому алайкум Ёсинҷон. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Агар ягон вақт меша ҳамун санг озод зиёрат бикунед, даъват кунед. Не вай санг усбеса ҳамун територа дар вақте ки намоз дар вақти намоз озод мешава ҳамун санг. Дар ҳақиқат ҳар намоз озод мешава. Агар дар он пеши санг бишинед, дар он назди санг барои намозта бихонӣ, ҳамун охирон ҳамин салому алайкум ва раҳматуллоҳ, салому алайкум ва раҳматуллоҳ гуфтанда одамо мепаранд. Баъзеш ин тараф ногашта одамо зиёрат мекунанд. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салим ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Ма гуфтанем ки 2 ё ки 3 миллион одам ҳамуҷа аст. 2 кай 2300 мешавад. Тире мемонди 2-3 мешед. Хай баракаллоҳ, бахшиш бародарҷон. Ана салому алайкум ҳоҷи Парвез. Ва алайкум ассалом воҷидин. Барори не барои саломат бош. Бахшиши зиёд агар хатои аз тарафҳои мо шуда бошад, ягон гап хабармон ё ки бародаро касе ки хато менависад, бисёр вақт ба хатоиҳо кӯшиш накунед ки ислоҳ кунед. Барое ки дар эфир дар назар дорем ё ки дар масҷид. Бароне ки дар эфир клавиатура бисёртар хато ва мекунад, бисёртар кнопкаро саросима мешаванд, баъзеш бисёртар менависанд. Ҳеҷ гап не, мо кӯшиш мекунем бихонем ва дар хонаи худо касе ҳақ надорад ба ғайри худованд касе дигарро ислоҳ гардонад. Ана ма як тайгар премер салом. Раҳмат бар падарат модарат ки шумо наварҳо. Раҳмат бародарҷон. Хейр раҳмат. Туғри бошад зинда бошед. Саршона дуроран бисёр меистанд. Чӣ мегӯянд? Бисёр намеистӣ. Медурӯи ами сарта дуроварди салом мекӣ. Мачак мекунӣ. Унҷа ягон гап намегӣ. Мачак мекунӣ ё ки салому алайкум мегӣ, тамом. Ки дар қиёмат мақсад ҳамун санг шоҳидӣ метиҳад. Ба фикрам чӣ гап мебарад. Муборак боша бародари ҳоҷӣ. Саломат бошед. Салому алайкум ака. Чанд билет як одам 75 000 туда обратно гостиница, пасница, хӯрду хӯрок, автобусо бепул. уҷа рискай дуромадам. Агар бигем рискай хато намекунем, не ки риск нест бародарҷон. Не, риск нест. Ки гуфт ки ислоҳ карданда ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад. Салом алайкум бародар. Ангур Анҷиров дар ҳаҷ ягон кас ҳаққи ҳуқуқ надорад. Дар хонаи худо рафтӣ, ту чӣ хел як каса мегӣ ки бародар ти та намоз нахон. Ту намегӯ. Баъди хел намоз нахон, ин хели бихон. Ягон кас ҳақ надорад ислоҳ карданда, ягон кас ҳақ надорад гапи зиёд заданда. Ассалому алайкум бародар. Ва алайкум ассалом. Идофа насиб қатъи модарат барои иншоалло хуба. Идофа насиб қатъи модарат. Иншоалло насиб худо розӣ шава мерем. Худо розӣ боша. Салому алайкум бародар. Иншоалло ва қабул ба мор ҳам ба ҳамин рӯз расонад. Омин. Неъматулло худованд расонад ба шуморо. Ҳамаи шуморо. Через Россия чӣ гуна мерем. Номерҳое ки раҳмат. Номерҳое ки дар чӣ дар экране бахшиш дар болои видео мондагия метавонед равед. Чанд сум расход қатъи ҳамаш 72 000 туда обратно. Агар ягон чи падарка харидем бошед, я 20 000 30 000 дар бард мегиред русӣ. Доллар 3000 $300 $300 $400. Раҳмат. Бародар барои виза намедонам, леки тура медонам. Моҳи рамазонда насиб боша ма дорам, худо хоҳад худо мерам. Группада агар қабул мекунанд баранам мерам иншоалло. Визаи касе паспорти русӣ дорад 1 сола. Раҳмат бо замат ҳои калон худо. Зинда бош Раҳмон Шарифу, худо нигаҳбон боша. Бародар Масин шуда.
انگلیسی خوب میدونم. برای رفتن خونه خدا در کار میشه. برای خونه خدا رفتن یگام چی در کار نمیشه. بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله در کار میشه تمام. یگام نمود زبان، یگام نمود حجت زیوتی بغیر پاسپورت صورت هیچی در کار نمیشه. تنها برای خودت میفورد که یک چیز ارزان کنی، سودا کنی یا گپ زنی یا که بفهمی که درنش چی داره، برای زبان تو در کار میشه. نفرانی که کار میکنن برای سیم کارت خریدن یا که برای ویزا تا نشان دادن، مثلا گذاشتن، برای تماژن گذاشتن، برای همین یگام جایی که حکومتی باشه زبان انگلیسی را میدونن، دیگرش زبان انگلیسی را نمیدونن. با پاتین رفتن میشه، به پاتین هم رفتن میتونه. من فکرم ان شاء الله. انا برای این برادرو هم خیلی است. سلام علیکم برادر کلام. باید دونست دو را شرط نیست دونستان، شرط نیست دونستان. حوض شما دا وقتی که رفتنی میشید، پیش از رفتن هر یک گروپا چین یک ماه قریب یا ماه یک نیم ماه شما را اول درس میتین یا که شما در روی میکنن. زبان دونی جهان دونی. بله زبان دونستان خوبه برای خودتون. دعا هسته، دعا برای نگاه کردن مکه، دعا هسته برای احرام پوشیدن، دعا هسته بسیار دعا. فقط دو نیت، دو نیت، دو نیت هسته. بخجان تو راست میگی که زبان دونی جهان دونی. زبان برای خود در کار میشه، نه که برای دیگران در کار نیست. انشالله عمری دراز. برکت رحمت برادر جان، رحمان شریفه. انشالله خدا خواه. کدامی که وی هسته بکرتر هسته، مقصد ما یک نوار در برای چی موندیم از میگم تون باغی خورما افیر دامونه خیلی کدامی که در افیر نیسته میدوره باید تماشا کنم یا از نواره من میتونید تماشا کنیم. باغی خورما هسته. تلفن تمام با بگرام، تلفن دادم جمعو با بگرام. باغی خورما باید بدورین تماشا کنیم. برادر جان چند زبان میدونه؟ ما راست میگم یک زبان تاجیکی میدونم، انا زبان روسی، زبان انگلیسی، زبان ازبکی، بعد کرایسکی. کرایسکی بگیم نمیدونم، ما بگیم خفنا نمیکنیم برای که زبان کرایسکی دیم زبان من. الان زبان نرمال میدونم. این دوها باز انسانی بهترین بباجدین زنده باش ابراهیم جان. انشالله که ما همه دوها را همشه در سایت اینترنتی میپرتم. در یک سایت هم هسته انشالله که در همه سایت در همه وای بعد از ویدیو انشالله که میمونم که کدام سوره هسته همش هم نیاتو را قطعی سوره ها انشالله دو قطعی میپرتم. خدا خواهد خدا شما را نگهبان باشه. بهترین برادرها شما هستین که برادرها همراه ما هم صحبت میشین. بخ زبان انگلیسی را ما در صنف کنوگی هم میزنم. ما در صنف دهمیم زبان انگلیسی را کورسی روبرت لادو 6 قسم خوندگیم. شکرانه خدا خیلی اگزامین سپردگی سرتیفیکات گرفتگیم با سرتیفیکات پچت زلاتوی. بعد ایوای 5 سال در پدینستود خوندگیم و در ناحیه رشت درس دادگیم. نیکی دوجا اخی زبان انگلیسی که ما گپ میزنیم گراماتیس که بریتیش انگلیش در هیچ کار نمیاد. اگه پاریس بسیار مردم نوروتا تماشا کردن، حق دعا کردن. تشکر زیاد رحمت برادر جان. التماس تشکر. زنده باش برادر جان. برایم قبخه جان محمد جانوف برای همیقه و یا زبان لاتینی را بسیار استفاده میبرن، زبان انگلیسی و یا متحد بودن هندیو هستن بسیارتر. مقصد چلپا گپ میزننده نمید زبان خودشون با پاکستانی هسته و پشت نمیدونن، اردو هسته و یا نمیدونن بسیار زبان. برای همقدر خیلی که اومد How can I speak in English هم خیلی گپ زد رفتم ده همه خیلی چلپا قطعشون گپ زدم که نمیشوه که مقصد ما قطعی و یا گراماتیسکی گپ زدم یا که چی کلاونی من منینه خدمت گفتم و منینه و یا را فهمیدم. فهمیده؟
вақте ки ман чӣ хеле грамматически гап ки нафаҳмам. Ассалому алайкум, ай мегиён бара гап нестай дар видео. Саломат бош ба Раҳмат Раҳмонов. Ка забони англисиро нағз гап мезанем. Машалло, зинда бошен. Илтимос бародарjon, як моҳи Рамазон мепурсиде чанд сумаи паспортум Русия? $22,000 медонам 100% ки $22,000 моҳи Рамазон. Ана бародаро навора тамошо дорай, не наво рафтеста. Машалло. Аз нишонтон мед. Ана ин наво рафтеста, ина боғи хурмо. ҷои корунда боғи хурморо боғи хурмо раста. Илтимос бародаре. Умра боша ҳо. Умра боша машалло мерасонатон, баракалло. Умра да мерасонатон. Умра мерасонатон. Умра мерасона 100,000 100% мерасона. Ака кучо мешава рафтан моҳи Рамазон. Аз ами Москва, Екатеринбург вай мекунем, документационно туғ мекунем, Москва мепарен мерем. Шояд ами Екатеринбург ам шо рафтам. Ана бародаро забони англиси мо оли ба пурагӣ гап назам, уҷа ҷои ваям нестай. Мақсад ки мо забони англисиро бояд бо тарзи гап занем ки якам бехато, дуюм пурра, сеюм равоиш, бе ягон пауза. Мо бояд ба пурагӣ гап занем, барое ки спец мо забони англисия, мо ҳамчун устоди муаллими забони англисӣ ҳастем. Лекин дар ҷое ки муассисаи таълимӣ нест, метавонед ки улични гап занед. Шарт нест ки пурагӣ гап занем мо. Алейкум ассалом. Клиент любим, хуш омадед. бале мо умра рафта будем бародар. Ака Париз ҳамон гури ҳам мона гури қатиб ҷориёрон навор мегирифти бисёр хуб мешуд. Иншоалло ки наворош ҳастай дар канали мо. Чориёрон фақат ки ҳастай? Усмон Абубакр ба фикри мо ки буд Умар Абубакр Умар ҳастай онҷа. Фарзида 250,000 рубл мераса. Ана видеошон ҳастай. Ҳама ҷо мо чанд қай кӯшиш кем, ҳамон навобардорӣ кем ки ҳами мардум ира бинем. Данаора. Бардора. мо чанд қай кӯшиш кем, чанд қай тавонистем навобардорӣ кем. Мо маълумоти пурра дар бораи ин ҷоҳҳо надоштем. Якум, дуюм мо тайёр набудем. Сеюм роҳбалати мо дар ҳаётиш ин хеле кор кардагӣ набояд. дар кадом номер занг занам? Умед. худо нигаҳбонтон шавад. Раҳмат бародарам. Акаҷон, ай Москва чанд сум мерай? 100 рафта меша? 100,000 да мерай, мехри хов мерай, мачин мерай, автобусо пул мебаранд, меёранад, тасбеҳ мехарӣ, хурмо мехарӣ, тоқӣ мехарӣ, 100,000 бад буд меша иншоалло. Салом, дар ҳаққи мо дуо кунед ҳоҷибой. Иншоалло ки мо дуо мекунем, худо хоҳад. худо насиб карда боша. Ассалому алайкум ҳоҷи Париз, раҳмат калом барои наводҳои гишта. Саломат бош бародарам. гӯшти ҳалол, худо нигаҳбонтон боша. раҳмат ба ин қасобо, ба ин бародарое ки дар ҳамин шаҳри Екатеринбург гӯшти ҳалол меёбӣ. зинда бошед. Ака ба Патен меша рафтам? бале меша 100% меша. Ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. барое ки қати мо рафта буданд, мо дидам як паспорточки дора, қати мо рафтагиам. намеша брат амуҷа ягон квартира бигир. Меша чима намеша? Меша гирифта. Салому алайкум бародар ва Абдуллоев. Салому алайкум. Сумая алейкум ассалом. Wi-Fi муртазили аз мард. Дар вақти пур снимат кардан аз Сбербанк азоб кашиди ку. бале, баракалло. Дар вақти снимат кардан азоб кашидам, баракалло. Мо ҳам мегӯем ки қатъи занам брем аст. Иншоалло худо насибтон гардонад.
рост меги бародар, барои синимат кардан заҳмат кашидем, азоб кашидем, ба хотире кашидем ки шумо бибинед ки чӣ хел синимат карда мешавад. вақте ки мо синимат мекунем, вақте ки ва ё синимат мекунанд, фарқият дорад. вале ҳамқа гуфтам ки шумо якта ба якта бибинед, навор зиёдтарак шавад. неки дар ҳақиқат рост мегӯӣ. беҳтарин наворҳо барои кади саломат бош. нафароне касе ки мераванд пешакӣ огоҳ бошанд аз ҳамхели ҷӯҳо. ман ҳам клиент любимый. худованд хай қувватит я. рафти квартира зурут бираса квартира бигирӣ чӣ пане? пул як квартира метиҳам ҷа умр меисти. ҳастай хонаи заминӣ ҳастай, хонаи заминӣ ҳастай, неким фурӯхтану намедонам, дар бораи фурӯхтану ваиш намедонам чӣ хел ҳастай, чӣ хел мефурӯшанд, чӣ хел хона мехарӣ, праи одамои зиндагӣ мекунанд. намхелӣ дар канал дута эфир. бале дута эфира бахшиш боло бема камтар боло. ассалом бародар, видеоҳо чӣ хел мераванд мумкин зани бешавҳар дар канали дута эфира. ага брат номерои телефонат чахчах кунем. иншоалло номеромо метавон дар любое видео бинавис ташда навис ки ман дар эфир гап задам. иншоалло номер мароид мекунам. модари сумаяро пурсем шояд дона. агар надона моам ба пурагӣ намедонем ки бешавҳар чӣ хел меравад. номерҳое ки дар болои видео мондагиа дигар видеоро тамошо кунед. иншоалло ки ба саволҳои шумо ҷавоб метиҳад. бародар мақсад хондагиай чанд солае ки роҳбалата мебара меёра одаморо мегӯяд ки бешавҳар чӣ хел меравад ё намеравад, чӣ хел мумкин аст, чӣ хел мумкин нест. ма тасаввуроте надорем уҷада чӣ кор кардан мешавад. кор ҳаста уҷа ҳамун бисмиллоҳ бугӯ пулат метиҳад. иншоалло ҳамаи кор ҳаста. барои ҳамин кор нияти кор дошта бошӣ. ҳамаи кор ҳаста. ягон чӣ нест вобастаи ният. ҳам коргар бошӣ ҳамаи корам меёбӣ дар уҷа. саломат бошӣ бародар. зинда бошӣ. зинда бошем бародарҷон. квартира чанд сум аст медонем брат? медонам. дар ҳаққи мо дуо кунед иншоалло. ҳар ранги одамои одами мераванд. не бешавҳаро нуҷа ранги одами оддӣ намераванд. намемонанд шо онҷа одамои бешавҳара намемонанд. неки чирои кадом роҳиш ҳаста? кадом роҳиш ҳаста? чироиш ҳаста ки ана одамо мераванд. неки бешавҳар бемаҳрам набояд раванд. намехел ои замзам овардагиам да салон сия самбоюм кадоми да кора марҳамат биёя. ман эфир карда будам ки бародарое ки дар ҳамиҷан марҳамат биёен оби замзам менӯшем. давом метиҳем. шумо 10 рӯз зиёрат кардем. мо 4 рӯз дар мадина будем, 10 рӯз дар Макка. чӣ ба намемонам казанҳо ая тоҷики мераванд ку ва вақте ки худат бирай баъд мефаҳмӣ ки чӣ хел мераванд. ман фикр мекардам ки бешавҳар мераванд. ягон кас бешавҳар намеравад. ва ё бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. ё бешавҳар намераванд. ҳамо шарванд ҳамин чӣ хеле ки ту масҷид мераи намози ҷумъа ҳамон хеле беҳтарин хеле суҳбатҳо боши ҳоҷиҷон. хай паи кормош худованд барори кортон тия мустафо брат ҳазор худо номерои телефонтона кун брат хом бирам гап нест. любой номер любой видео дар дуро ҳаста. аз уфа арзонтар ҳаст. вақти моҳи рамазон аст 1850 як моҳ да уфа бираем. бо насиб шири шутур овардӣ. зинда бошӣ. беҳтарин буд видео барои мо хизмат кардем. аллоҳ розӣ бошад аз шумо. худованд аз шумо ҳам розӣ бошад. акафар ё чанд сола бош чӣ барои
شکرانه الله مهربان. نه فرق نداره ای 80 ساله بالا باشد. سلام برادر. هزار در کجایی؟ حاضر در салон связь Самбой. Таги Мустаганский ряд шаҳр Екатеринбургдаем. Инам хи бародаро. Худованд ҳаматонро нигаҳбон боша. Ҳамо шаҳрвандони Арабистон дар худшон бепул. Уҷа ҳама дар бепулай. Ягон кас пул наметиҳад. Ҳамин мо ҳам пул наметиҳем. Мо барои чӣ пул метиҳем? Шумо медонед ки мо барои чӣ пул метиҳем? Мо барои вай пул метиҳем ки гостиница мерем. Ай ҳаминҷа самолёт аввал виза сар мешавад. Ай визамон бепулай. Самолётмон бепулай. Билету дар обратно. Гостиницамон ҳам дар Мадина, ҳам дар Макка бепулай. Саҳар бега хӯрданмон бепулай. Автобус мебарам одам Макка меёрад бепулай. Ай аэропорт мегиранд мебаранмон ба гостиница бепулай. Ай гостиница мегиранд ба аэропорта меёранд бепулай. Ай тарафи давлат не худат рафтан. Дар ҳаққи ғарибот дуо бугӯ боша бародар. Бахшиш занг мезанам ва ҳамеша аз тарафи давлат не худат рафтан қиматтар ми. Давлат намебара ягон каса. Ягон ҷуда давлат неста ки чӣ бара. Брат ози ман номерома рӯй мекунам. Ман дигар баҷон рӯй кунам. Ано кубиёе машина да занг ҷуда. Машина да занг ҷуда бугу баъд да занг отвечате. Брат ози ман шуд. Давлат ҳеҷ кира намебара. Дар ягон ҷо давлат ҳеҷ кира намебара. Ҳар кас худаш мерава. Умра ин ҳамчун туристическая. Шумо чӣ хеле ки дидестем кума? Чӣ хеле дидестем кума гаштестам. Анами туристическая мақсад мерина. Ҳама ҳақ дора ки барава ҳаҷ кина, зиёрат кина. Давлат намебара. Просто аммо роҳбалатҳо ҳастанд, ташкил мекунанд, мебаранд. Ман Тоҷикистонро намедонам чӣ хеле Тоҷикистон. Тоҷикистонам аммо чия одамо мебаранд ягон вай неста. Давлат неста, давлат намебарад. Тади вай неста. Символи ки мо надорем ба фикрам дар Тоҷикистон. Чӣ дини? ҳизби дини. Ин хел бародаро. Ҷаза 7 нафар. Салом биги лайка бародаро. Бидо бошед. Нахе бародаро, немхе гап камака гап дар бораи ҳамин ҳаҷ рафтагимон чизе ки медонем. Ҳамин прямой эфир ҳозир бештар занг омад табгу. Ана вақти шо замира ҷоктим. ҳай бародаро дар амони худо бошем. бадроин ана навори нав пахтем ку гуфтем. ҳам навора тамошо кунем бародаро. Чӣ гуфтем? Ин тамошо кунем ба ҳазо. қарзи барои бандаи худо тарофи хонаи Каъба кардан закоти муқоат бартавонем. Баракалло. Бале. Раҳмон Шарипов рост меги. Худо нигаҳбонтон боша. навори аҷоиб бадроин тамошо кунем иншоалло. Ана баъдаи бо як навор бимонам иншоалло ки барои хариду фурӯши хурмоа. Атр ина. Атр харидем. Ина атр. Кадоми ба Самбоя биёитимаш. Атр литрш қади хардагем. Солда мерасам иншоалло. Ина озим ҳамад ба худо.